Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки ҳама хубу хушҳол ҳастед. Имрӯз ман хурсандам ки мо метавонем акнун курси онлайнии худро оғоз кунем ва шумо аз ин курси онлайни мо бисёр чизҳои интернетиро, махсусан пеш бурдани бизнес тариқи интернет, бизнеси худро кушодан, чӣ хел худ ва идеи худро барои аудиторияи 100,000 нафараю миллион нафара пешниҳод кардан ва боз роҳҳои пулкоркунӣ ва бисёр информатсияи муҳими интернетро аз ин курси мо хоҳед омӯхт. ҳоло агар 80% мардумро нигоҳ кунем, мехоҳанд ки аудиторияи 1 миллионии худро дошта бошанд. Дар интернет чӣ гуна худро, идеи худро ба мардум пешниҳод кунем? Оддӣ карда мефаҳмонам. Телефонро гирифта сиёмка мекунем ва садҳо ҳазор нафар имкони моро дидан ҳаст. Албатта YouTube нест, чун дар YouTube вложение, яъне саҳмгузории калон лозим мешавад. Барои подписчик ҷамъ кардан ҳам вақти зиёд сарф мешавад. Instagram ҳам он қадар мувофиқ нест. Чаро? Чун подписчики зиёд надошта бошед, имкони просмотри зиёд гирифтани видеоҳои шумо ҳам камтар аст. Аз тамошои видео фикр мекунам фаҳмидед ки сухан дар бораи чӣ меравад. Албатта TikTok. Хуб, биёед сараввал оддӣ карда ба саволи чаро мо маҳз барномаи TikTok-ро омӯзем ҷавоб мегӯям. Мутаассифона ҳоло специалистои профессионали TikTok хеле кам аст. Пас аз омӯхтани курси мо шумо на танҳо специалисти профессионал дар соҳаи TikTok, инчунин дар соҳаи интернет, дар соҳаи SMM, пеш бурдани бизнес ва якчанд роҳҳои пулкоркуниро омӯхта, боварӣ дорам ки бо иҷро кардани ҳамагӣ як ё ду кор аз ширкатҳои калон шумо метавонед пули дилхоҳи худро ба даст оред. Бисёр бизнесменҳо мехоҳанд ки бизнесҳои худро тариқи TikTok пеш баранд, лекин специалисти профессионал ёфта наметавонанд. Ба ман низ муроҷиатҳо зиёд мешавад, қабул карда наметавонам, чун бизнесҳои худро доранд. Агар шумо шавқу рағбати зиёд ба интернет доред, бизнеси худро доред, мехоҳед ки специалисти профессионал шуда дар интернет, яъне профили баъзеҳоро, бизнесҳои дигарҳоро пеш баред, сойл, яъне бренди худро кушоед, идеи худро ба мардум нишон дода тавонед, пас ин курси мо ҳатман барои шумо. Аз ҳама плюси калон дар ин ки ҳамаи ин муваффақиятҳоро шумо метавонед танҳо бо як телефони худ ба даст биёред. Худи ман қариб 80% видеои худро тариқи як телефон сиёмка мекунам, монтаж мекунам ва ба аудитория пешниҳод мекунам. Ба шумо шарт нест ки барои муваффақ шудан ноутбуки калон, чӣ қадар расходҳои калон, свет, офис, ин чизҳо шарт нест. Ҳамаи инро бо як телефоне ки дар даст доред иҷро кардан мумкин аст. Курси онлайни мо барои кӣ мешавад? Барои онҳое ки бизнесмен ҳастанду мехоҳанд ки бизнеси худро ҳамчун онлайн кунанд. Барои студентҳое ки ҳам мехонанд ва ҳам боз метавонанд ки дополнительно дар дигар компаниҳо кор кунанд. Боз ҳастанд бачаҳое ки мехоҳанд ки SMM шикл шаванд ва ҳам ин барои бизнесменҳо ҳам дахл дорад ки боз SMM-ро ёд гирифта метавонанд ба коргароҳи худ бурда ёд диҳанд. Инчунин одамое ки ҳамчун дар ягон ҷо бо маош кор мекунанд ва метавонанд ки боз дар ягон ҷои дигар дополнительно тариқи интернетӣ кор кунанд. Боз як панҷумаш ҳамон ки шумо метавонед лични бренди худро ва яъне илми худро тариқи интернет фурӯхтанро ҳам аз худ карда метавонед. Дӯстони азиз, дар TikTok машҳур шудан осонтар аст. Чӣ гуна? Ман мисол аз историяи худам меорам ки ман дар давоми 2 рӯз аз 1000 подписчик зиёд ҷамъ кардам. Профили якуми ман бо 52,000 подписчик маҳкам шуд. Чун ман аз ин маҳкамшавӣ таҷриба ва дарси зиёд гирифтам. боварӣ дорам ки шумо бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ намешавед. Ман бо ин таҷриба, яъне моҳҳо вақти худро сарф кардам, вале шумо бошед ҳамагӣ дар давоми 5-6 рӯз метавонед ки ин муваффақиятҳоро ба даст оред. барои шумо ин як хушбахтӣ ва муваффақият аст. сири, яъне чӣ гуна дар муддати кӯтоҳ подписчик ҷамъ карданро ҳам ман дар имрӯза видео ҳатман мефаҳмонам. Инчунин сири асосии TikTok, яъне дуруст видеоро сиёмка кардан ва алгоритми TikTok-ро донистан аст. дӯстони азиз, агар барномаи TikTok-ро ҳамин шаб рӯз гирем, дар ҷаҳон тақрибан 2 миллиард одам истифода мебарад. Агар Русияро гирем, тахминан 37 миллион, ки ин ҳам 70% синни соли аз 16 сола боло. Статистикаи Тоҷикистонро пайдо карда натавонистам. Чаро? Чунки ҳоло ринок, яъне бозори TikTok-и Тоҷикистон ҳоли холӣ аст. Шумо метавонед якумин шуда дар он ҷо қадамҳои худро гузоред
ва муваффақ одами муваффақ дар TikTok якум шумо бошед. Барои чӣ инро гуфтам? Мисол, масалан, якум кайҳоннаварде, ки ба кайҳон парвоз кардааст. Қариб ҳамаи шумо медонед. Ин албатта Гагарин аст. Лекин панҷум, ҳафтум одаме, ки ба кайҳон парвоз кардагааст, медонед? Боварӣ дорам, агар ягон нафар надонад, дигар ҳеҷ ки мо намедонем. Барои ҳамин вақте шумо якум қадамҳои худро монда дар ҳамон ринок медароед, шумо ҳама мардум шуморо медонад, мешиносад ва шумо нисбати дигарҳо якум муваффақ мегардед. Ин статистикаро барои чӣ гуфтам? Барои онҳое, ки яъне барномаи TikTok-ро на он қадар ҷиддӣ ҳисоб мекунанд. Масалан, мо яъне тариқи TikTok видеоҳое мегузорем, ки просмотри зиёд гирифт ва мо ин модели телефонро қариб ба якчанд давлатҳо фурӯхтем дар тамоми территорияи Русия. Агар шумо TikTok-ро як барномаи на он қадар муҳим ҳисоб кунеду дар як ҷо бизнеси худро дошта бошед, ман боварӣ дорам, ки ҳамавақт клиенти шумо дар ҳамон як атроф фурӯхта метавонед тамом. Яъне дар дигар ҷо фурӯхта наметавонед. Дигарҳо намедонанд бизнеси шуморо. Вақте ки шумо бизнеси худро ба интернету ба TikTok инҷо медароред, ман боварӣ дорам, ки клиенти шумо дигар ограниченӣ надорад. Яъне шумо метавонед ба куҷое ки хоҳед чизи худро бароварда фурӯхтан имкон дорад ва зудтар муваффақ ҳам мешавед. Хуб, дӯстони азиз, ин буд дарси якум. Мегузарем ба дарси дуюми курси онлайни мо.